ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ҳам мошинои нав рӯӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мо дар имза чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мақсад ки номерошона монда бо гап мезанем. Дӯстони азиз, дар имза навор ҳастем ВАЗ 21014 рӯй кардам, ки бо нархи худ арзон. Дӯстони азиз, ВАЗ 21014 Opel Sedan аст. Дута Opel Sedan аст, светои сафед ва аст сархо дига намуд. Дӯстони азиз, Opel Sedan, Mercedes сечка объёмни, BMW пятёрка. Дӯстони азиз, аст Opel Amigo Caravan. Дӯстони азиз, ва Daewoo Nexi системаи зур ва аст гурзавои Mercedes Sprinter, мошинои Mercedes Sprinter боркаш аст. ва аст Opel Hatchback бо нархи арзон аст, ва аст трактори беларуски, ва аст ВАЗ 2106 бо нархи бениён арзон ва дигар маркаи мошино. ва курси имрӯза боша 123 сомони аст. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-класс ҳастае ки сечка объёмни беҳтарин ҳолат. соли бори 1996 ҳастае ки сӯишвориш газ бензине, объём мотораш 2 литрае, коробкаш автомата, системаи мошин баъдрон беҳтаринае. мошин утилизатсия кардагӣ аст. 4 та баллон, пачка, кондитсионер, салон тоза, дискови рамашка. мошин беҳтарин ҳолат. Электропакет, кондитсионер, утилизатсия, баллон нав, ходовой нав, кондитсионер ва дигар чизҳои лозимӣ. мошин объём серебристи, мошин беҳтарин ҳолатае. нархи мошина мега 65 та мегӯем, бо арзон мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин ҳамин шаҳр дагаштаги мошин дасти як одам хелаки аштаа. мошин уже транзит аст. азиз, беҳтарин ҳолат, объёмаш 2 астае. хоб 65 та мега бо муомилаи хуб мекунем. мега срочна фурӯшӣ аст. якумаш рақамҳои Вавилон дасти ахираш 7479, дуюмаш рақамҳои Мегафон ахираш 7472. инашта WhatsApp доранд. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, агар ягон саволои зиёдтӣ боша, агар фаҳмидан шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавонам ва арзона мекунам. ва кадомто ки мошини фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон чизи дига хоҳем ки реклама мондан, марама дар рақамҳои болобуда ина 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад. чизе ки барои фурӯшӣ бошад, рӯй кунед, реклама мемонем. лайкҳоро занед, фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст баъдрон, ки дар кузофи седана як даст гаштаги аст. мошина як мақсад ки дедай кардага мошина падаршона кардага мошин як даста такси гаштагӣ нест. Opel Astra F дар кузофи седан, соли бори 1997 аст, ки сӯишвориш газ бензине, мотори 1.6 литре, коробкаш механика, ҳолати мошин баъдрон мегӯяд беҳтаринае. мошин яксола ҳуҷҷат дорад. ходовой кардагӣ моторшон азиз 100% мотор нав ва ягон расход дуд намекунад. коробка соз 4 та баллон азиз, хоб нав аст, опшн на безем нав аст опшн. хоб сӯишвориш ҳам газ ҳам бензин. мошин мегӯяд ягон расход дорад. мошин мегӯяд такси гаштагӣ нест, мегӯяд почти ки мақсад ки як падаршона кардагӣ мошина. мошини оилавӣ аст азиз. нархи мошина мега 37500 сомон гуфтачам, боз камтар арзон мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 37500 боз муомила дорад. дар шаҳри Ҳисор мошин қарор дорад. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, агар саволоти зиёдтӣ бошад, рақамҳошон аст. рақамҳои Вавилон ахираш 7731 кор мекунад ва дуюмаш рақами Мегафон ахираш 87 ишта WhatsApp дорад. ҳар ду рақамҳошон каме рақамҳои дуюмда WhatsApp дорад. Opel Sedan беҳтарин ҳолат, чихол-пихол задагӣ, салоншам тозакай. марамад ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. дӯстони азиз, кадомто ки дар ҳамин мошин, дар ҳамин видеои мо агар мошини маъқулитона ки наёфта бошед, дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо я лайки бепула занед. дарек надоред ки барои ки видео пахш одамои мошинхар соҳиби мошин шаванд. лайкҳоро фаромӯш накунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки ВАЗ 21014 мошинои советски молодёжи чихеле ки дар комментария хоҳиш мекунед, баҳри мо рӯй кардан, мо пешкашномон мекунем срочная. соли бори 2008 сол ҳастае ки сӯишвориш газ бензине, объём моториш 1.6 литри инжекторе, коробкаш механикае, системаи мошин баъдрон чоткае. 4 та баллон 70% аст. ҳуҷҷатҳои мошин буд шудагай, салоншам тозакай, светои сафедатон азиз ва вариантҳои алиши ба Opel Caravan катӣ. ва сумаки нархи мошин 23000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мешавад. сумаки нархи мошин ҳамагӣ 23000 сомон аст. боз муомила дорад.
ва мошинаи ниҳол қарор дорад дар шаҳраки Исфаране ки ноҳияи Исфарада қарор дорад. Нархш 23 боз муомила дорад. Якумаш рақамҳои Вавилон Тоҷикистон ахираш 12 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 46 инаша кор мекунад. инашдам WhatsApp доранд. оидаи мошини советский ВАЗ 2104 шумо ягон мақсад ягон маълумот хоҳед агар фаҳмидан шумо занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонам ва алиши ба Opel Caravan тоқаба дига мошина мешавад сумаки 23. мараматсон азиз срочно занг занед маълумотша гирен ва хоҳиш мекунам ки навори моро подписаш кунед, навора то охираш тамошо кунед ва лайкотона фаромӯш накунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Sedan бояд бо нархи арзон срочно. Opel Astra F дар кузови Sedan соли бори 6 1993 ҳастае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ объем мотори 1.6 литра коробкаш механика 300 мошин бадрон чотка. мошин 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад суда азиз. баллони суда азиз пешаш навай, баллони ақибаш средня, люк дорад, салон тоза, ходовой светои сербиристи, 4 дискаи фасон. нархи мошина мега 25 та мегем бо арзон мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Шаритуз азиз. ноҳияи Шаритуз нархи мошин 25 та муомила дорад. светои сербиристи, салонаш тоза кай мошин қайдиси дар наво чихел базиба кай. хоб якумаш рақамҳои Вавилон ахираш 72 26 рақамҳои Тоҷикистон ҳастаи кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 072 ишта WhatsApp доранд. дар ноҳияи Шаритуз нархи мошин 25 та бо муомила дорад. марамат занг занед бештар маълумотша гирем бо суми наличкати бо арзонтар ва савдои хуб дорад мошин дар навор беҳтарин тофтисае. марамат срочно тоқа суми холияе. ва ногуфта намонад дӯстони азиз кадоме ки мисол мошин дорад, хона дорад, замин дорад, мисол чизе ки барои реклама кардан бошад марамат рақамон болода аста 20 реклама мекунем. ва кадоме ки мисол мошин харид дар комментария наста ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. BMW пятёрка ҳастаи баъдурон ки BMW 5 сервис ҳастае ки пятёрка соли бори 6 1999 ҳастае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ объем мотораш 2 литра коробкаш механика 300 мошин баъдурон чотка мошин мега соза идеални состояние. мошин кондиционер электропакет дискои фасон намхели светои сиёҳ. нархи мошина мега 43 000 сомон гуфтесиян бо арзон мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. нархи мошин 43 000 99 сол бензини холӣ 2 объемаш бо мега арзон мекунем. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед агар якумаш рақамҳои дастии Вавилон ахираш 75 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои мегафон аст ахираш 79 ишта WhatsApp дорад. 43 000 аст боз муомилаи хуби хуб дорад. марамат дӯстони азиз кадом то ки BMW хари арзон ки боше на бари шумо мақсад арзон астае занг занед маълумоти пурраша аз худашон гирен срочно. бозам гуфтам мешавад кадоме то ки дар ҳамин навори мо мошини маъқулӣ наёфта бошед дӯстони азиз дар комментария нависед пешкашто мекунем. кадоме ки мисол мошини фурӯш дорад, хона дорад, замин дорад, квартира дар рақамҳои 885 12 20 20 WhatsApp имо Telegram дорем рӯй кунед мо реклама мекунем. аввалаш 885 кати сар мешуд марамат чӣ реклама боша рӯй кунед реклама мемонед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Amigo ҳастаи баъдурон ки дар кузови Caravan. Opel Amigo Caravan соли бори 6 1991 сӯзишфурӯш гази холӣ мотори 1.8 литра коробкаш механика 300 мошин баъдурон на хадо аст. мошин на зур на безе миёнае мақсад ки мошин ихе зур аст. обши соза ҳамин солш кӯнае не ки хали чун ба қота мақсад кожни салон дорам хали мошин ранги чизи Mercedes кадагиае. дӯстони азиз мошин мегад ҳуҷҷат дорад, утилизатсия мегад кардаги ҳастае бо хайхтон маълумотша мегирем дӯстони азиз. хоб 4 та баллон мегад 80% аст ходовойшам мегад соза ва алишам мешава мегад ба ягон мошини Matiz кати. нархи мошини ҳозираи мо 12500 сомон аст боз камтар арзон мешавад. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросонда. ҳуҷҷат дӯстони азиз мақсад камтар дорад. хоб салоншам тозак астае ва баллон 80%. нархи мошин 12500 ва арзон мешавад ва алиши тоқа ба Daewoo Matiz кати дар ноҳияи Хуросон. дӯстони азиз прамои рақамҳои мегафони ҳисобшуна дар рақамҳош WhatsApp ҳам доранд кор мекунад. мегафонш 24 соат кор мекунад плюсу бо ҳамин номер WhatsApp ҳам доранд. хоб кадом то ки мехаред занг занед маълумотои пурра ва аниша гиред. лайкро занед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафт трактори фурӯшӣ. трактори Беларусияи 952 ҳастае ки срочнаи фурӯшия идеални состояние. соли бори 6 2011 сол ҳастае ки балнош пачка салоншам тоза ка Беларусия 952 мега соҳибуш идеални состояние.
нарша мега 170 та гуфтесиян бо арзон мегад мекунем то қасуми холия алиш намешад ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи воседа. Трактори 170 нархаш бо муомила ва савдои хуб дорад. Оидиам трактор шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдтӣ боша барои фаҳмиданатон марама дар рақамошон занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонам ва арзона мекунам. Дӯстони азиз, лайка фаромӯш накунед, зара наворо то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба даҳам мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback ҳастае ки бо нархи арзон сирот шуда. Opel Hatchback соли бароишаш 1990 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин. Объем мотори 6 литр, коробкаш механика, системи мошини бадрон нахеду ҳастае. Мошин мегӯяд документош мегӯяд солона нав кардагӣ. Салоншам тоза ка светои олучаги вишнови. Нархи мошина мегӯяд 18 та мегӯем бо арзон мегӯяд мекунем. Мошина ниҳол қарор дорад дар пойтахт Душанбеда. 18000 сомон ҳастае, боз муомила дорад. Парамои рақама мегафон шуда, дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад, срочна фурӯшия. Оидаи Opel Hatchback шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдтӣ боша, агар барои фаҳмиданатон шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. ва дӯстон аз чӣ марки мошин ки ба шумо лозима нависед, мо дар видеои оянда бартон пешкаш мекунем. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106. Соли бароишаш 1990 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина, объем мотори 6 литр, коробка механикаи мошинча мегӯяд нахедуае. мошин хеле ки дасти як одам гашта. Нархи мошин ҳамагӣ 5000 сомонӣ ҳастае ки боз муомила дорад ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Истарашонда. Нархи мошин 5000 ҳастае, муомила дорад, фақат илтимос мегӯяд харидорро мегӯяд, беҳуда мегӯяд, норад накунед. Истараша тарафи хуҷа мешавад, кадомтон ки мехаред. Парамои рақама мегафони ҳисобӣ шудан азиз метавонед ки занг занед, маълумоти пурраша гиред. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.